салом дӯстони азиз, ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Фирдавси хурсандам. оғоз мекунем. Лорис Кариусро ёд доред? қаҳрамони бозии финали Лигаи чемпионҳои ду мавсим пеш ки Ливерпул бо Реал вохӯрда буд. маҳз хизматҳои хирсонаи Кариус Реалро кӯмак намуд то ба қавле осонакак чемпион шавад. хулас ҳамин Кариус дарвозабони дастаи Ливерпул ки тавассути иҷора дар дастаи Бешикташи Туркия бозӣ мекунад, ба Федератсияи байналмилалии футбол аризаи шикоятӣ навиштааст. ин дар ҳолест ки дастаи Бешикташ ба ӯ маблағи шартномаро напардохтааст. Кариус ариза навиштаасту дастаро тарк намудааст. раҳбарияти бошгоҳи туркӣ зимни як изҳорот гуфтанд ки Кариус аризаи шикоятӣ навиштааст ки ба ман маблағи шартномаро надоданд. мо чунин посух дорем ки Кариус моҳеро дар назар дорад ки ӯ тамоман дар бозиҳо иштирок накарда буд. мо чӣ хел маблағ диҳем ки ӯ дар бозӣ ҳатто иштирок надошт? барои иштирок накардан дар ягон ҷо маблағ медиҳанд. аз ин рӯ навиштани ариза бенатиҷа хоҳад буд, гуфтанд раҳбарияти бошгоҳи туркӣ. Кариус агар ҳамон ду иштибоҳи кӯдаконаат намебуд, ту дар беҳтарин бошгоҳи дунё боқӣ мемондӣ. раҳбари шуъбаи омодасозии варзишгарони ширкати UFC Роман Фомин дар мавриди сирри муваффақияти Ҳабиб Нурмагомедов ҳарф зад. ӯ гуфт ки сирри муваффақияти Ҳабиб ду паҳлӯ дорад. якум ин ки Ҳабиб истеъдоди худодод дорад ва ин ирсӣ аст ки аз гузаштагонаш боқӣ мондааст. дуюм ин ки ӯ варзишгари аз ҳама меҳнатдӯст аст. ин ду паҳлӯи беҳтарин дар якҷоягӣ Ҳабибро муваффақ гардонидаанд, гуфтааст Роман Фомин. барои чӣ Роналдуро дар Корея дӯст намедоранд? дар аввал дигар хел буд ку дар ҳама кӯчаву хиёбонҳо аксҳои ӯро дидан мумкин буд, аммо тибқи маълумотҳо феълан дар Корея қариб ки дар мавриди ӯ ҳарф намезананд ва мисле ки мухлисони ашадияш яку якбора кам шуд. барои чӣ? ҳама чиро як бозӣ иваз кард. ёд доред соли гузашта бозии дӯстона миёни ситораҳои Лигаи Корея ва Ювентус баргузор шуд. ин бозиро ширкати Зефаста ташкил намуда буд. тибқи шартнома бояд Роналдо дар қисми дуюми бозӣ ба майдон меомад ва ҳаводорони кореягиашро шод мегардонид. аз ин хотир нархи чиптаҳои бозӣ ба $300 баробар шуда буд. инро нигоҳ накарда ҳазорҳо мухлис чипта харида ба тамошо омаданд. дар қисми дуюм аз Роналду ягон хабар набуд. мухлисон ба қавле мурданд аз интизорӣ, аммо футболбози дӯстдоштаашон набаромад. аз ин рӯ дар Корея дигар Роналдуро эҳтиром намекунанд. баъди бозӣ чандин баҳонаҳо буд ки Роналдо аз онияш осеб дорад. ҳамагӣ баъди як рӯз наворҳои тамрини Роналдо дар интернет пайдо шуд. мухлисон ба суд шикоят бурданд ва аз ширкати Зефаста талаб карданд ки маблағи чиптаҳои харидаҳояшонро баргардонад. хулас моҷаро ҳамин хел ширкати мазкур боис гашт ки дар Корея дигар Рониро дӯст надоранд. александр Усик, боксчии машҳури украинӣ, андешаи худро дар мавриди ба бокс машғул шудани хонумҳо ҳарф зад. ба ақидаи ӯ бояд духтарон ба бокс машғул нашаванд. духтарон бояд мисли гул зебо бошанд, нозук бошанд, хушрӯй. вақте духтар ба бокс машғул мешавад, ба таври автоматӣ андаке дағал мегардад ва вақте онҳоро мебинӣ ки якдигарро дар ринг латукуб мекунанд, андаке ба назар дағал менамояд. ин фикри ман аст ва ман медонам ки ҳоло бар зидди ман гапу калочаҳо хеле зиёд мешавад, вале ин ҳақиқат аст. ҳақиқат ку талх аст, не? сармураббии дастаи Зенити Санкт-Петербург Сергей Симак дар мавриди собиқ футболбози дастаи Зенит Александр Кокорин ҳарф зад. ӯ гуфт ки ман зиёд мехоҳам ки Кокорин дар дастаи Зенит бошад, вале тақдирро бинед ки як футболбози беҳтаринро чӣ гуна ҷазо медиҳад. ёдовар мешавем ки Кокорин баъди озод шуданаш аз зиндон тавассути иҷора ба дастаи Сочи рафт ва он ҷо фаъолият мебарад. Симак гуфтааст ки мо дар мавриди баргашти ӯ ба Зенит фикр хоҳем кард. баҳсҳо дар UFC рӯз то рӯз гармтар мешавад. ин ҷо Петр Ян, размгари рус, шикоят дорад. ӯ аз он менолад ки чаро онҳо маро барои ҷоиза ба рақобат намепардозанд. хулас воқеа ин хел аст. дар вазни сабук Генри Сехудо бояд барои ҷоиза бо Жозе Алдо рақобат мекард, аммо бо сабабҳои номаълум ин рақобат қатъ гардид ва ба ҷои Алдо онҳо Доминик Крузро иваз карданд. Круз 3 сол шуд аз октагон дур аст ва ягон рақобат надорад. Петр Ян 15 маротиба рақобат кардааст ки
дар 14 тои он ғалаба ба даст овардааст. ӯ шикоят аз он мебарад ки чаро UFC ба ҷои ман бар зидди Сехудо нафареро даъват кард ки 3 сол шуд рақобат намекунад. ин рафтори раҳбарияти UFC шубҳаовар аст. инро ба фикрам барои он намехоҳанд ки ман дар амрико нестам ва онҳо намехоҳанд ки боз як ҷоизаи чемпионии дигар ба Русия равад. бовар кунед ин мафияи миллатгароии онҳо ба ҷонам зад, гуфтааст Петр Ян. Зидан ду пой дар як мӯза аз харидории ҳамватанаш Пол Погба даст кашиданӣ нест. раҳбарияти бошгоҳи Реал билохира барои ҷалби ниммуҳофизатгари фаронсавӣ Пол Погба розӣ шуд. мадридиён нақша доранд ки тобистони соли ҷорӣ ситораи Манчестер Юнайтед Пол Погбаро харидорӣ кунанд. чӣ тавре ки манбаъ менависад, худи сармураббии Реал Зидан аз президенти даста хоҳиш намудааст ки чемпиони ҷаҳон дар ҳайати мунтахаби Фаронсаро ба ҳайати асосии даста шомил созанд. бошгоҳи испанӣ дар аввал омода буд ки барои ин ситораи футболи муосир 100 миллион евро пардохт кунад, аммо бо сабаби хуруҷи коронавирус ва буҳрони молӣ Реал аз пардохти чунин маблағ даст кашид ва барои Погба аз 60 миллион евро зиёд маблағ доданӣ нест. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.